салому алейкум, бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳама, якте лайка мезанем, подписатсия фаромӯш намекунем. Бародаро, ҳамин акоманда боғашон будааст, қариб 1 гектар, ана 65 сотиқаш, бародаро, зардолистон, боғи зардолу, шишахурмоию абрикос. Ана сония 25-26 сотиқаш, вай замини кушод, пахта зидаги тайёр. Ин ҷош дар Чилгазӣ, бародаро. Ин болое ки ҷӯя берагати 17. Ин 5 гектара могӯяд ки ҳамунҷа, агар одамое медонста ки чилгазигиҳо. Обош бемалол. Аст ваҷашамай оби саматок нароб каналашамай. Ана бо лабе ки ҷӯи лакон, ҷӯи чилгаз моем ки ҳамунҷа. Шароиташ зӯр, дарахтошам ёш, ҳамин 12 сола, 5сола дарахтҳо. Айни ҳосилтиш. Ман худам ба чишмам дидаги сураташ бениҳоят нағз. ҳамин харидорҳои аниқ бошта, ҳамин экрананда номери ҳамун соҳиби замин. Қариб 1 гектар. Нархаш, бародаро, 165 000 сомон. Мехел. Агар харидорҳои аниқ боштон, телефон кунтон. Ман номери ҳамино. Ҷойи беҳтаринанда. Аканал поин, аз ҷойи зарбаф боло, берагати 17. Шароитош нағз ки нағз. Ҳамин якте лайка занем, ягон хел реклама, ягон хел боғи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, хони фурӯшӣ, ягон мошини фурӯшӣ, чизе фурӯхтанӣ боштон, бародаро. ҳамин номери худамай 988 47 0028. Ин номери худам. Ин ахираш 80, ин номери соҳиби замин, бародаро. Донистонтон. Ин ахираш 47 0028, ин номери худам. Ин барои рекламаҳо. Барои дастгириётон якҷон ташаккур. Ҳамоққа тамошо мекунтон. Миннатдор. Барои дастгирии ҳамешагӣ. Ман як бор дига мегӯям, обош бемалол. Оби скаваҷашамай, оби саматокшамай, оби канал. Обош проблема не. Замини кушодаш, бародаро, берагати 3 ёманда.